Ассалому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз дар бозори Корвонем, дар бозари Нулевой. Инҷода барои шумо материалро нишон медиҳем, материалҳои рамиражи, сангҳои навзадагия. Ина, марҳамат, ёш навзош 180 сомон. Сангорон, сангорон 180 сомон. То тора сангошон хеле новинка задагия, сангҳои новинка. Инҷа чандта расцветка дори, ака? Расцветка чандта дорем? Расцветка бисёр доранд. А нигаҳ кунед, шумо фарқата бинед, ки бо инаҷада ҳаста. Ина 180 сум, санги майда. Анаёш бо санги калони тозаи Сваровски нест. Сангаш чия? Сваровски ё ки чи? Хамелеон, хамелеон. Ина санги хамелеон қати калон калон зарга ё 200 сомониам. Ина, марҳамат. Ай ҳами мега, ки 1 кило санг рафтагия якташда. Санг то болора, то болора рафтагия. Инаи сангҳои калон калон 200 сомон. Ана ё сангҳоша нигаҳ кунед, майда, ё 180 сомон, 180 сомон. Инаё, анаё чандта расцветка доранд. Ина 200 сомон, чанд расцветка доранд. Инаё сангҳои новинка, снежинка. Маъқултон мешава, ҳамида занг бизанем, Ватсапда занг бизанем. Мо доставка дорем, тамоми ҷо доставка дорем. Шумо метавонед, ки ҳамин ҳамроҳи Ватсапда фақат бинависед. Бози Ватсапҳо нағз кор накардистанд. Вақте ки кор накунанд, шумо саросима нашед, се равно мо шумода чӣ мекунем? Марҳамат, бинед. Инаёро барашка мегӯянд, ё барашкои новинка. Нигаҳ кунед, чӣ кардам. Барашкои новинка равсанде, ки зимний варианта. Ин барашкои рафс, ёам санг задагиянд, яки сангшо ба дараҷаи ваё неста. Ё як 200 сомонанд. Хай, бо арзон мешавад. Мо барои чи иҷода съёмка кардем? Барои намиё, барои намиё съёмка кардем, ки ё амиё дар бозор ҳозир кама, ҳамин хел санг кама. Як кас мезанад, мегӯяд, ки то поё намебарам. Сангаш хамелеон, тозаҳа, 200 сомон. Марҳамат, бинед. Касе ки заказ кардани ҳаста, меян, сразу гап мезанад, бо доставка дорем. Анаяш ёш 200 сомона. Ин хай барашка, барашка меган ира. Хай, бо арзонам мешава камакам. Касе ки дар канал обуна нест, марҳамат, обуна шава. Касе обуна шудаги, як лайк мемона. Инами чизое ки дар поёшонам, занг мезанем, муш барои шумо иншоалло доставка мекунем. Боқӣ сарбаланд, обод бошем. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз. Аз ҳама подписчикони беҳтаринам эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки ба командаи бонувони Фаберлик Либос ТВ аъзо шавед. Касоне ки бо мо ҳамроҳ шудаанд, розӣ ҳастанд ва пешравӣ доранд. Шумо ҳам метавонед бо мо ҳамкорӣ кунед ва соҳиби маблағҳои калон, тӯҳфаҳои беҳтарин гардед. Касоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, тӯҳфаҳои махсус аз тарафи Либос ТВ дода мешавад ва боз тӯҳфа иловатан аз тарафи компания дода мешавад. Ҳар як одаме ки номнавис мешавад, ду коргар медиҳем, то пешравӣ кунад. Бо ин рақамҳо занг занед, бонувони командаи Либос ТВ ба шумо ҳамсӯҳбат мешаванд. Аксия то охири моҳ давом мекунад. Дер накунед, аъзо шав ва пешравӣ намо. Ҳамкорӣ ба хотири фардо.